дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар студияи мо дар ин барнома гурӯҳи изотроп ширкат доранд ва бо гурӯҳи изотроп шумо умедворам ошно ҳастед. дар чанд бозии дигар дар ҳамин мавсим онҳо кӯшиш карданд ки яъне ки савияи дониши худро бисанҷанд ва ба саволҳо ҷавоби дуруст пешниҳод кунанд. хуб, ин бозӣ аз дигар бозиҳо аз рӯи қоида ва тартиб ҳеҷ фарқ надорад. қоидаҳо ҳамоне ҳаст ки буд ва ман ҳоло шуморо бинандаи азиз бо аъзоини тим шинос мекунам ва ба худи бозӣ шурӯъ хоҳем кард. дар ҳайати тими изотроп имрӯз ширкат доранд муҳаммад обидов, мудассир холов, аслиддин нурмаҳмадов, муҳибулло ҳабибуллозода, сайфулло ибодов ва сардори даста мирзо саид мирзоев. бачаҳо, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. қоидаҳои дигари бозиро шумо умедворам ки хуб медонед ва вақте ки савол пешниҳод мешавад, шумо ду нафар як ҷумлаеро метавонед бинависед ба хотири сарфаи вақт ва як дақиқа вақти иловагӣ доред. хуб, дар ҳоли зарурат ман метавонам саволро такрор кунам. ҳар вақте ки пеш аз муҳлат ҷавоб додани бошед, шумо аз вақт истифода набаред, дарҳол ки ҷавобро пешниҳод кунед ва он вақт як дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. ва қоидаи аз ҳама асосии бозии мо ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. ба ҳамин хотир шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳоятон на қисман, балки пурра дуруст бошанд. муваффақият мехоҳам. марамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 6. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. муҳандисони замони шӯравӣ барои хубтар ва беҳтар анҷом додани ҳамон кор, яъне барои он ки ҳамон чизе ки барои корашон зарур аст хуб кор кунад, ба мағозаҳои медтехника мерафтанд. яъне таҷҳизоте ки онҷо мағозае ки онҷо таҷҳизоти тиббӣ мефурӯхтанд. ва шумо бояд як дақиқа бигӯед ки ин инженерон ки ман барои лоиҳакашиву барои нақшакашиву ба ҳамин корҳо сару кор доштанд, чӣ мекофтанд аз мағозаҳои медтехника ки барои корашон кӯмак мекард? марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Техника ҳам чизе ки барои именно ваёд барои шумоизолясия дигар чизо. Чӣ шуда метавонад вариант?
техника боша, агон чизе ки хирург истифодааш мебара, ҳамонҷа мехара. Аптека нест ки масалан агон Хорошо. Скайпда барои чӣ гуфтем? барои қаламтескунӣ. Хорошо. Чӣ дар инҷа? лояҳас обычно қалам хат куркунак истифода Канцелярская мебарад барои барои канцелярская канцелярская намера, да? Вариант. Ченака дуруст кардан, ягон Врач таксия бошад, декам врач. ченака дуруст. градус ёфтан скайп вариант як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба ин савол Аслиддин Нурмаҳмадов ҷавоб медиҳад. маромад Аслиддин. Ба хулосе даста барои муайян кардани то чӣ андоза дуруст будани ҳамон қаламбарора гӯем, хуб, ба ҳамин ҷойҳо муроҷиат мекунам. Масалан, аз медтехника гуфтем. Чӣ шуда метавонад? Корди хирургӣ, ҳамон ҷарроҳӣ, скальпел аст. нештар, бале, вай бисёртар нозук аст, ранги ҳамон алмос гӯем, ранги Хуб. лезвия гӯем, тез ва аст. фақат барои он ки қалама тез кунанд мерафтанд мағозаи медтехника ки дар ҳар куҷо набуд ва скальпел мехаридан, яъне нештар мехаридан, ҳаминтавр? муқоиса мекардан асосан, бале. ё шояд мехаридан? барои он ки дар хона ҳам кор мекунанд ку дар ҷои коршон, ба ҳар сурат қаламашонро гирифта ба он мағоза намерафтанд ку не? Бале, мехаридан. мехаридан. Дуруст. ки аст байни шумо ба тибу табобату тандурустӣ наздиктар ихтисосаш? Надорем. нест. иҷоба қабул кунем? Бале. хуб, албатта шояд хуб нест ки дар миёни шумо як нафар намояндаи ин соҳа нест, вале набудани намояндаи ин соҳа ҳис нашуд. ҷавоб дуруст аст. воқеан ҳам ин гурӯҳи муҳандисон аз он ҷо ништар мехаридан, ништар ба хотири тез кардани қалам барои нақшакашӣ, барои корҳои лоиҳакашӣ. яъне ҳамон қалам ҳам бояд хеле нозук мебуд ва бисёр мувофиқ мебуд барои нақшакашӣ. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт Элизабет Тейлор дар бораи он чизҳо китоб навишта буд. дар китобаш дар бораи таърихи онҳо, чӣ гуна ба дасти ӯ расидан ва мисли инҳо хотираҳоро ба ёд оварда, китобат карда навишта буд. ва ҳатто он ҷо навишта буд ки баъди даргузашти ӯ чӣ тарз бояд он чизҳоро фурӯшанд. шумо гӯед ки ин китоб дар бораи чӣ ё чиҳо буд? Вай буд писательница буд ку шоткай ва ихтироъ кардаг буд, китобш қайд карда буд. О мошина. Мошина Элизабет Тейлор. Значит, дар бораи мош картино бош. чӣ бад ина бинед таърихи пайдоиш таърихи пайдоиш аз ба куҷои даст омада, ба даст овардан, баъд чӣ фурӯхтан чизе ки худаш ба таълуқ дорад дастан. Чӣ шуда метавонад? китоби навистагиш патент агар ҳамун чиз бошад барои ки ҳамун боя ихтироъ кардаги аст. ё китоби худаш навистагиш патент шояд ки патент бошад. ягон аксия дар бораи аксия шуда нависанда буд, ҳам ихтироъ мекард. бале патент фурӯхта мешавад мешавад фурӯхта мешавад производство барои патент чӣ таърих дорад таърих пайдоиш мисол дигар вариант бозёфт мекунад. картинаҳои музей бошад антиквариат шуда метавонад. антиквариат ин аллакай худи китоби навистагиш як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад?
боз ҳам ба ин савол Аслиддин Нурмаҳмадов ҷавоб медиҳад. Маромад Аслиддин. ба хулосаи даста мо дар умум ду ҷавоб дорем, ду вариант дорем аниқтараш. Варианти якум ин ҳамон патент аст, яъне ки ҳуқуқи муаллифӣ ки ягон ихтироот ба тааллуқ дорад. Хуб. Мисол гуфта метавонем ки чӣ хел умуман ихтироъ кардан ҳам мумкин дар ҳамон. Ин як актриса буд, медонед, не? Элизабет Тейлор як актрисаи театр ва синема буд. Не, шумо метавонед давом бидиҳед. Ба ҳар сурат актрисаҳо ҳам метавонанд ихтироъкор бошанд албатта. Хуб, яъне ки патент барои кадом ихтироъ? Ҳамин тавр? Бале, барои ягон намуди ихтироъ шуда метавонад. Бо варианти дигар ҳам доред? Варианти дигар, бале, варианти дигар ҳамин буд ки ягон намунаи бозёфтҳои тарихӣ ҳам шуда метавонад, антиквариат мегӯем. Чӣ хел нигоҳ доштан ва шояд ки баъд аз мисол марги ҳамон нафарам тарзи дуруст фурӯхтан, мисол тарзи дуруст баҳогузорӣ кардан, шояд. Хуб, яъне ки антиквариат баъзе намедонам бозёфтҳои тарихӣ, ҳамин тавр? Ин ҷавоби дуюмтон. Ҷавоби якуматон буд патент барои кадом як ихтироъе. Хуб, кадоме аз ин ҷавобҳоро пешниҳод мекунем? Чун гуфтен он кас ҳунарпеша буданд. Элизабет Тейлор воқеан ҳунарпешаи театр ва синема буд. Як варианте ки омад соли 1932 таваллуд шудааст дар Лондон ва моҳи марти соли 2011 дар Лос-Анҷелес даргузаштааст. Хуб, 3 бор ҷоизаи Оскарам ба даст оварда буд. 2 бор барои беҳтарин нақши занона, 1 бор ҷоизаи махсуси Оскара гирифта буд. Хуб, ва ин шояд агар хато накунам аввалин актрисае аст ки барои иҷрои як нақш дар Ҳолливуд гонорар ё ҳаққи заҳматаш хуб $1 миллион буд. И аз аввалин актрисае буд ки ҳаққи заҳмат ё гонорараш $1 миллион буд барои иҷрои як нақш. Яъне ҳамин гуна нафаре буд ки нафари чӣ мегӯянд машҳур. Хуб, Маромад, давом бидиҳед. шояд метавонад оиди парик, гап сари парик равад. Мӯи сари сунъӣ. Бале. Хуб, кадом варианта пешниҳод мекунем? Не, чун кадом вариант хабар? Як вариант дигар ҳаст. Ҳамин вариант мегирифтам ки вақти Оксфорд. Ин корро шумо бояд пештар анҷом медодед. вале як дақиқа вақти иловагӣ доред. Агар фикр кунед ки саволи аз ҳама душвортарин дар ин блок ҳамин аст, метавонед як дақиқа вақти иловагиро бигиред. Агар не, Маромад пешниҳод кунед ки чӣ ҷавоб аст? ҷавоб ҳамон варианти аввалини мо патент. Патент барои кадом як ихтироъе. Оле мо намедонем кадом ихтироъ, кадом як ихтироъе. қабул аст ин ҷавоб? Элизабет Тейлор дар бораи он чизҳо китоб навишта буд. ин ҷавоби дуруст набуд, чун дар бораи пули зиёд доштанаш гуфтем, дар бораи шӯҳраташ гуфтем ва занҳо чиро дӯст медоранд ҷамъ мекунанд? ҷавоҳирро ҷамъ мекунанд. ҷавоҳир. Дар бораи воқеан ҳам ҷавоҳир буд. ҳар як ангуштару ҳар як намедонам гӯшвораву аз куҷо пайдо шуд, чӣ хел омад, чӣ аст ин, дар бораи ҳамин буд. Ва ҳатто навишта буд ки чӣ тарз баъд ина бояд бифурӯшанд ва пулаш бояд ба куҷо биравад. ҳамин гуна ини мардум ин ки як манбаъҳои илҳом доранд, метавонанд ҳатто дар бораи ҷавоҳиршон бинависанд.
саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як вақт 5 нафар аз варзишгаронро яке аз шабакаҳои супермаркетҳои инглисӣ барои таблиғи маводи шустушӯи косаву табақу шустушӯи фарши хонаву даъват карда буд. ва шумо гӯед ки ин 5 нафар аз Шотландия хуб ки ғолибони олимпиада буданд, аз рӯи кадом намуди варзиш пирӯз шуда буданд? савол фаҳмо аст? шабакаи мағозаҳо ё супермаркетҳои инглисӣ 5 нафар аз занҳоро аз Шотландия даъват мекунад барои таблиғи маводи шустушӯи фарш. шумо гӯед ки онҳо ғолиби олимпиада буданд, яъне дар олимпиада ғолиб омада буданд. хуб аз рӯи кадом намуди варзиш? агар савол фаҳмо аст, марамат 1 дақиқа вақт фикр. аз вақт истифода накарда ҷавоб медиҳем. марамат он вақт 1 дақиқа вақт иловагӣ мегиред. марамат. ба ин савол Мудассир Холов ҷавоб медиҳад. марамат. барои савол буд оиди шуштани фаршҳо ва мо ба хулосае омадем ки ин намуди варзиши кёрлинг аст. хуб ин намуди олимпӣ аст? мо гуфтем ки дар олимпиада ғолиб омада буданд. бале 5 нафар зан буданд. бале занҳорам иштирок занҳо. шояд фикр мекунем 1 дақиқа ё ки қабул кунам ин ҷавоба? ака Мирзо Саид хуб қабул қабул мекунем? бале қабул кунед. қабул аст. фикр мекунем ки Аслиддин ва банк меравад, дига қабул мекунем, дига ҳарчи боду бод. хуб Аслиддин, бояд гӯям ки ягон ҳодисаи ғайриоддӣ рух намедиҳад. фақат шумо маҷбур мешавед ки баландтар кафкубӣ кунед барои ки ҷавоб дуруст аст. воқеан онҳо ғолиб аз рӯи намуди кёрлинг буданд ва шумо медонед ки чӣ намуд аст ва бисёр монанд аст ба тоза кардани фаршҳо, не? хуб ва ин 5 варзишгара ин шабакаи супермаркетҳо ё марказҳои савдои инглисӣ барои таблиғи ин маводи шустушӯ даъват карда буд. хуб бубинед ки худи ҳамин маркетингу рекламаву ҷалб кардану интихоб кардан ҳам як ҳунари алоҳида аст, санъати алоҳида аст ки мутахассисон бояд дар ин самт хеле хуб кор кунанд ва фикр кунанд. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар аввалин намунаи онҳо дар баробари он чизе ки он ҷо бояд ҳатман нашр мешуд ва чоп мешуд, баъзе тавсияҳо ҳам чоп мешуд. баъзе тавсияҳо дар мавриди одоби истифода аз як чиз. шумо гӯед ки ин ҷо гап дар бораи кадом китоб меравад? чӣ намуд китоб меравад ки дар замони пайдоиши он дар баъзе ҷоҳо дар қатори он чизи маъмулие ки бояд дар он китоб ҷо мешуд, баъзе тавсияҳоро менавиштанд, маслиҳатҳоро менавиштанд ки то мардум донанд чӣ кор кунанд. хуб баъзеи онҳо воқеан ҳам аз нуқтаи назари ахлоқӣ муҳим буданд ва шумо бигӯед ки ин ҷо гап дар бораи чӣ намуди китобҳо меравад. масалан он намуди китобҳо ҳоле ҳам ҳастанд, лекин дар он тавсияҳоро наменависанд. хуб марамат фикр кунед.
инструкция мешавад. энциклопедия луғат китобҳои динӣ се вариант буда чиза метавонад. Инструкция мешавад, инструкция к применению algum чиза. Масалан, барои истифода бурдан. тартиби истифода. Ой, китоб нест, китоб нест. Номерҳози ҳаст. журнал дорад. Тавсия истифодабари китобҳои фанӣ шуда метавонад. китобҳои путпазӣ шуда метавонад. путпазӣ бисёртар. путпазӣ вариант аст. боз кадом мавзӯъ ба китоб энциклопедия дорем, луғат дорем, динӣ дорем, пухтупазӣ дорем. Бо чӣ вариант истифода метавонад? китоб бачо китобе ки дар оҷа тавсия дорад ки чӣ истифода метавонад? дарси китоб афсонаҳо аз нигоҳи ахлоқӣ мегам. Афсонаҳо мешавад. Кайда бу китоб афсона бу чӣ хеле мусиқӣ инструментҳои истифодаи як чиз одоби истифодаи китоб. биология анатомия китобҳои ҳамин тавбат кунандаи ку мисол тартиби истифодаашон мисол яхе тавбати ба гӯй дорам китоби биология дору аз нигоҳи ахлоқӣ чӣ бояд аз нигоҳи ахлоқӣ шояд китобҳои динӣ масалан ки қуръони битаҳорат нахонани хеле як дақиқа вақти шумо ба анҷом расид. марамат кӣ ҷавоб медиҳад? дар ҷавоб мо якчанд вариантҳо дорем ки барои истифодаи як китоб тавсияҳо дода мешаванд, лекин нуқтае ки шумо қайд карден ин аз нигоҳи ахлоқӣ, аз нигоҳи одобу ахлоқӣ ки буд, яъне баъзе қоидаҳои ки бисёр муҳим буданд ҳамон вақт, чун мардум онро намедонистанд, ба хотири он ки чизи нав буд барошон. барои ҳамин дар он китоб дар қатори он чизе ки ҳатман бояд чоп мешуд ва барои ҳамон аст яъне он китоб, дар қатори он баъзе маслиҳату тавсияҳоро менавиштанд. хуб, марамат гап дар бораи чӣ намуд китоб меравад? чӣ китоб ё китобча аст он? марамат луғат дошта бошад. ҷа вариантҳо зиёданд. масалан энциклопедия ё ки китоби луғат ки мақсад барои ёфтани ин ҳамчун вариантҳое аст, не? бале. ҳамин вариантҳои ғайр аз ин бо ягон варианти дуруст дорем? ҳаст китоби пухтупазӣ ё китоби истифодаи асбоби мусиқӣ, китобҳои гиёҳҳои шифобахш. хоб ки ҳар як ҷода шояд ҳамун тавсияи истифодабарӣ бояд. хоб, кадом ҷавоба пешниҳод мекунем? ба ҳар сурат умедворам бо ягон китоби дигар оз ягон китобчаи дигар ба ёдтон меояд ва марамат пешниҳод кунед. кадомса гирем? оли ман намедонам ки миёни ин вариантҳо варианти дуруст ҳаст ё нест. вале ба ҳар сурат шумо пешниҳод кунед, маълум мешавад. энциклопедия нисбат ба инструксия эҳтиёҷ зиёдтарак дорад истифодабарӣ. ахлоқта нигоҳи ахлоқӣ чӣ аҳамият дорад? луғат Яке ҳамин гиёҳҳои шифобахш мисол аввал яке бинем гиёҳҳои шифобахш аввал мисол марамат тартиби истеъмолша. хуб, чиро пешниҳод мекунем? мо варианти луғат китобҳое ки луғатиянд луғатро пешниҳод мекунем. бале. хуб, қабул аст ин вариант? қабул аст? бачаҳо, агар ман гӯям ки масалан дар он китоба мегӯна тавсия дода шуда буд ки шумо бояд ҳатман дар анҷом that is all-ро истифода баред, чӣ китоб ба ёдатон меояд? That's all. That is all. That is all. китоби англисӣ, хуб, забони англисӣ. ё ки китоб аст ё Kindle аст. хуб, бояд гӯям ки ҷавобе ки шумо пешниҳод карда будем ҷавоби дуруст набуд. ин ҷо гап дар бораи китоби рақами телефонҳо мерафт. вақте ки нав пайдо шуда буд ин чиз, дар қатори рӯйхати телефонҳое ки менавиштанд, баъзе тавсияҳоро менавиштанд ки шумо ҳатман вақте ки занг задед ин корро анҷом диҳед, ин корро анҷом диҳед, дар охир бояд ҳатман гӯед ки тамом хулоса яъне баъзе қоидаҳое ки вобаста ба одоби истифодаи телефон, вобаста ба қоидаҳои ахлоқии дигар буд. яъне баъзе меъёрҳои ахлоқие ки ҳатман инҷо бояд истифода мешуд. чун худи ин чиз нав буд ва ҳамаам на рақами телефон доштанд ва на таҷҳизоти телефон доштанд ва фикр мекунам ин чиро шумо бояд боз пурратар аз худ мекунед.
саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Ангола дар баъзе коргоҳҳо дар охири рӯзи корӣ кормандон бояд як протседураро пушти сар мекарданд, мегузаштанд. шумо бояд як дақиқа насаби як ҷоизадори Нобелро гӯед, ки бе ихтирои ӯ ин протседура имкон нопазир мешуд. марамат, умедворам ки ин дафъа фаҳмо аст. як ба дақиқа савол аллакай ҷавоб дорем, ҷавоб медиҳем. марамат Аслиддин Нурмаҳмадов ҷавоб медиҳад. марамат Аслиддин. ҷавоб гӯям ки ҷавоби пурра нест, тахминӣ ҳаст, лекин фикр мекунем ки ҷавоби дуруст аст. хуб ба фикрам ин рентген аст. Хуб. барои ихтирои нурҳои рентгенӣ, ки шояд завод ё ин ки корхонаи коркарди тилло бошад, бисёртар дар ҳамин ҷойҳо баъд аз анҷоми соати корӣ як тафтиши муайяна мегузананд. яъне баъзе коргарҳо метавонанд аз корхона ки онҷо кор мекунанд, нон мехӯранд, чизе бидузданд. ҳамроҳашон баронанд. Бале, хуб хоса ин протседура ба фикри шумо рентген аст бале, ва ин ба сиҳати зарар надорад Аслиддин? зарар дорад. вале ба ҳар сурат ҳар рӯз ин корро анҷом медоданд. Шояд ягон варианти ин варианте қабул кунем. вақта мегирем ёки Аслиддин қарори сардор дастаи интизор ҳастем. Фикр мекунем. як дақиқа вақт фикр мекунем. шумо хеле доно ҳастем. аввал як имконият истифода мебарем ва баъд буд вақта истифода мебарем. Аз имкониятҳо истифода букунам. хуб тасаввур кунед ки ин дафъа шумо ровиро фиреб додед. як дақиқа вақт марамат фикр кунем. ихтирои Нобелский премия барои химия метиҳам, физика метиҳам, област физика. ҳамин фиркандарго ай ҳисоби доктор ки бай Может, ба ё ртут меброварданд барои баён дидан ки ртут излучения гирифтагӣ ё ки не. Нобелский премия дорад, номбар ки мебо, киё дорад? химико физико радион рихтер гирифтагӣ. Барои чӣ кор гирифтагӣ? ин ҳамин вай химия буд, дорусозӣ, фармацевтически бай. барои чӣ дар кор аст? Чи ихтироъ кардагӣ аст ки амро истифода мебарад? Процедура проверка аст баъд аз анҷоми корӣ. Ангола давлати кӯҳсоз ки тай замини шахс Бояд номи ҳамон одам мегавзем, номи олима гавзем. Шояд давлениша месанҷида, мисолан фишораша. зренира гӯшора гӯчи чӣ қадр санҷида мешавад? бини одамон шахтада кор кунанд, баъди вай чӣ процедура анҷом метиҳанд ки ба саломатиш бо фоидавар Бай шахта буда. ако ангола боша коргоҳо ҳам хеле мешаванд. барои санҷиш чиро санҷиш мекунад коргар? Шир медодан, шир намешавад. мумкин як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат. ба ин савол акай муҳибулло ҷавоб медиҳанд. хуб яъне ки Аслиддин кӯшиш кард, муҳибулло давом медиҳад. марамат. дастаи мо ба чунин ақида омаданд ки вақте ки сухан дар бораи давлати Ангола рафта истодааст, мо дарҳол тасаввур кардем ки он ҷо давлати кӯҳсор асту ва ҳамун гӯем коргоҳҳои гап дар бораи коргоҳҳои рафта истоданд ки зеризаминӣ ангишту ҳамин гӯем ба қавли умумӣ шахтада гӯем кор мекунанд ва ин чизе буд ки баъди анҷоми кор ба саломатии онҳо фоидаовар буд, барое ки ҳамин ҷоизаи Нобел ҳам маҳз барои ихтирооте ки дар соҳаи химия ва физикае ки ба беҳбуди аҳли ҷомеаи ҷаҳонӣ пешбинӣ шудагӣ буд. аз ҳамин хотир фикр мекунем ин ҳамун ягон ихтирооте ки ба саломатии инсон фоидаовар мебошад. лекин саволи ин гуна буд ки шумо бояд мегуфтен номи ё насаби як ҷоизадори Нобелро ки бе ихтирои ӯ ҳамон протседурае ки кормандон мегузаштанд имконнопазир мешуд. хуб Аслиддин шояд шумо илова мекунед бо ягон чиз. бале, марамат. фикр мекунам ки ҳамин ҷараёни гузаштан аз ҳамин процедураи рентгенам гӯем, яъне ҳамин варианта интихоб бале, мекунед. бисёртар ҳамин вариант ба чӣ дорем? яъне ин коргоҳҳои коркарди ё истихроҷи тилло буд. кормандон ба хотири он ки тиллоҳоро надузданд аз ин процедура мегузаштанд ва он ҷоизадори Нобел чӣ аст насабаш? Рентген. рентген. хуб Мирзо Саид ҳамин ҷавоба қабул мекунем?
мо аслан мушкилимон дар ҳамин донистани насабҳо ки ҳаст, мо дар ҳамин варианти дурусттар ҳамин омадастай. варианти аслидин ине ки ба назартон ки дурусттар омадааст. Рихтер вариант омад, лекин надонистем ки Рихтер чӣ метавона карда. Аз ҳамин сабаб баргаштем. Рихтер муаллифи ҳамон шкалае ки заминларзара чен мекунанд. ҷадвали Рихтер мегӯянд. Рихтер Редеон Рихтер вобаста фармацевтида. хулоса мушкилӣ дар донистани насаби олимҳо аст. Барои он қадар дигар варианти рентген варианти аст. варианти рентгена қабул мекунем. ай ба саломатӣ зарар дорад надорад дигар ин масъалаи дигар аст. хуб Аслиддин, дар бораи шумо чӣ фикр мекарда бошанд бачаҳо? шояд фикр мекунанд ки шумо махсус ин кора кардед, барое ки як бор пешниҳод кардед, бо вақта истифода бурдем. вале бачаҳо аниқ фикр мекунанд ки шумо махсус ин кора кардед, вале шумо махсус накардед. ҷавоптон дуруст аст. ин воқеан ҳам коргоҳи истихроҷи тилло аст ва он ихтироъ ки ҳамон процедура имконнопазир буд, ин рентген аст. ва он вақт мардум албатта шояд намедонистанд ки ин чиз метавонад ба саломатӣ зиён дошта бошад. мисли он ки вақти телефонҳои мобилӣ мо ҳам пайдо шуд, мо дар бораи зарарашон он қадар фикр намекардем. ва баъдтар бо пешрафти илму техника, бо омӯзишу тадқиқоти дигар, мо ба хулосае омадем ки истифодаи аз ҳад зиёди ин басияти зарар дорад. мисли он ки як вақт дар мағозаҳои пойафзол низ аз рентген истифода мебурданд барои чен кардани андозаи пойҳо. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. чанд сол пештар дар Москав, дар мағозаи олами кӯдакон, мисли он ки дар баъзе кишварҳои хориҷа ҳам буд, як қуттии махсус гузошта шуда буд. дар кишварҳои ғарбӣ ҳамин идея давомдор шуд, яъне ина давом доданд. аммо барои мисол дар мағозаи олами кӯдакони Москав ин идея бо ҳамон қутти дер давом накард. яъне як қуттиро онҷо нигоҳ медоштанд ва шумо баъд як дақиқа гӯед ки барои чӣ буд ҳамон қуттӣ? ин идея дар кишварҳои ғарбӣ ҳам буд ва дар мағозаҳо мегузоштанд, дар баъзе мағозаҳо, аз он ҷумла дар мағозаи олами кӯдакон ҳам ҳамин гуна қуттиҳо гузошта шуда буданд. ва дар кишварҳои ғарбӣ ин идея бардавом буд, давомдор буд, аммо дар Москав ин дуру дароз давом накард. барои чӣ буд? чӣ мегузоштанд дар он қуттӣ? марамат фикр кунед. ду вариант хайра гашо ки бочи вариант дигар ки ҳам просто ихтироъ кӯдако пешниҳод мекунанд. хеле бозичаҳоро мехостанд кардан. дар Москав чо дер қутти пешниҳодҳо дар Москав чо дер давом накард ки барои ихтироъи бозичо аз вай буд. дигар давлатҳои аврупо برای حیوانایی که بیرون خود می‌پرسن بازیچوی کهنه برای دیگر نفران کمیزوات خیر خیر آبش میشه هست خیر قطعی پیشنهادها کودک‌ها پیشنهاد میکنن که خیلی بازیچه بیارین детское испражнение. ну раньше Москва چی به долго دوام نکرد لباسای کودکانش نمیتونن باز میتونن که ممکن ندوست باشم مثلا کودک خودش میمونه اونجا детские кресла. قطعی коробка дир коробка он чӣ мепартем тамом игрушко бисёр аз аврупо ихтироъ мешуда, барам дар Москав шояд дер давом накард, барои ихтироъ аз онҷа меомад. بازیچوی کهنه جمع میشد حسابی که مردم بازیچوی کهنه می‌خریدن بازیچوی نو نمی‌خریدن گفتن که قوطی برداری که як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори дастак ки ҷавоб медиҳад? боз ҳам Аслиддин Нурмаҳмадов ҷавоб медиҳад. марамат.
якчанд вариант доштем ба ин савол. Бисёртар ба ҳамон варианте майл мекунем ки дар кутие ки назди мағозаи олами кӯдакон мемонад, ин барои ҷамъ кардани бозичаҳои кӯҳнае ки мисол бо ихтиёри худ нафароне ҳастанд ки оварда мегузоранд ҳамуҷа ба ӯ ва шояд дар оянда чунин бозичаҳо ба хонаи кӯдакон ҳамчун як тӯҳфа мактаби интернатҳо мумкин расонида шаванд. хуб, яъне ки бозичаҳое ки мардум кӯдаконашон дига истифода намебурданд меоварданд, онҷо мегузоштанд ва инро барои хонаи бачаҳо ҷудо мекарданд, ин равон мекарданд. ва ин идея дар ғарб ҳам буд, ҳамин тавр? Бале, аслан аз ғарб. кори хуб будааст. баъд чаро давомдор нашуд? мо гуфтем ки дар масалан Москав, барои мисол дар мағозаи олами кӯдаконӣ бисёр давомдор нашуд ин идея. Шояд ҳамин чиз аз ҷиҳати иқтисодӣ ба худи ҳам мағоза хуб набуд. Яъне савдои худи мағоза ҳисобе ки мисол амуҷа хуб. як варианти дига ҳам ҳаст. Чӣ вариант? Вариант ин пешниҳоди акаи Муҳибулло аст ки қутии пешниҳодҳо. ин мисли он ки як вақт ҳамин гуна қутии арзу шикоятҳо буд, ҳоле ҳам ҳаст ҳамин чиз, не? кӯдакон пешниҳод мекарданд ки инаи бозича инеҷаш ин гуна бошад, инаи гуна бошад. мақсад барои беҳтар кардани ҳамон бозича пешниҳодҳои кӯдакон чун истифодабаронди асосӣ. яъне беҳтар сохтани бозичаҳо ин вазифаи мағоза аст ба фикри шумо? ва аз орзуи чӣ мо дар ҳамон саволе ки чӣ ба дер давом накард, ҷавоб ҳамин аст ки чун таъминкунандаи бозичаҳо ғарб буд, аз ҳамин сабаб идея дер давом накард. хуб, кадом варианта қабул кунам? саволи қинд. саволи бисёр осон аст, вале вақте ҷавобро мегӯям шумо мегӯед ки ина шумо медонистед. хуб, кадом варианта қабул кунем? партуфти мусор бошад. Ман дар даруни магазин партуф. варианти қутии ҳамон бозичаҳои кӯҳна. қутии бозичаҳои кӯҳнаро бояд ин дафъа низ шуморо хурсанд мекардем, аммо афсӯс иҷоби дуруст нест. агар гӯям ки бо мақсадҳои ба даст овардани фоида буд, онҷо мардум як чизо ки аз истифода баромада буд мепартофтанд ва аз таркиби он баъзе металлҳои қимата мегирифтанд. чӣ аст ба назартон ки онҷо мепартофтанд? дар ҳамон бозичаҳои кӯдакона ҳаст ҳамин чиз. батареяҳо ҳаст ва шумо медонед ки дар таркиби ин мавод баъзе элементҳои қиматтар ҳаст ва он вақт ҳамин чиза ҷамъ мекарданд ва аз он камакак манфиат ба даст меоварданд. баъд диданд ки ин он қадар манфиати зиёд намеорад ки масалан вақту корманду ин чизо барояш алоҳида ҷудо шавад. ва пас он аз ин идея чӣ кор карданд? даст кашидан. саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Ватикан як вақт як рӯйхат вуҷуд дошт ва ин рӯйхат то соли 1966 мавҷуд буд ва он рӯйхати баъзе чизҳои мамнӯъшуда буд ва фақат соли 1966 расман ҳамон чиз бекор шуд. ва гӯед ки ин чӣ рӯйхат буд ки онро
ватикан ва ин ибодатгоҳи католикӣ нашр мекард? савол фаҳмо аст. гуфтем ки рӯйхати баъзе чизҳои мамнӯъ эълон шуда буд аз ҷониби ин ибодатгоҳ. марҳамат, шумо 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. чӣ шуда метавонад чизҳои навоварди техники технология мисол телефон телевизор радио То, что Земля круглая, то, что Земля круглая, то, что Мумкин, мы недавно чизам рӯйхат карда гибна. рӯйхати теорияҳои қабул нашуда шояд Ин ҳамин Тасдиқшудаи илмӣ. замин чие ку круглая гуфтам. рӯйхати тадқиқотҳои илмӣ Як вариант аст ки на он папа римскиё ода мумкин нест Мумкин зан аст чиза вай чӣ кардан. гирифтан зан гирифтагиан мақсад ягон кори чӣ кардагиан как вариант чаро то соли 1966 баъд нест шуда гап. признат кардагӣ нестам соли 1966 Баъд вариант ба шо Шояд, вариант шояд. гардан гирифтагӣ. якумш инноватсия деюмш теорияҳои илмӣ ҳамон инноватсия ҳар ду шакл ҳастам як вариант аст ҳамун исботҳои гуногуни динӣ мисол Бале. исломда аллакай ин чиз ихеле эътироф шуда ва ёки ҳамон мамнуъҳое ки китобҳои ивасита мамнуъ рӯйхат карда буданд баъдаш аз байн бурдан. Шояд ин вариант шуд. шояд Барои ки рӯйхат китобҳошон зиёд китобҳои ивасита дигар динҳо рӯйхат дар бораи китобҳои дигар динҳо ки надояд не ин чиз иминои мамнуъ вобаста ба дини худшон рӯйхат доштанд ки корҳо ман ягон барои хӯрданӣ бошад 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. ба ин савол сайфулло ибодов ҷавоб медиҳад. соли 1966 ватикан вайро ки замин даврашакл аст ҳамин чизро қабул кард. яъне шумо ба саволи мо ҷавоб гуфтед ё кадом як маълумотро ба ёд овардед? барои ин ки инҷо шумо бояд гӯед ки чӣ рӯйхат буд ки онро ватикан нашр мекард? ҷаноб бирови имконият бошад ман илова кунам марҳамат. хуб ҳамон рӯйхате ки махсусан барои дастовардҳои илму техника ки буд аз ҷиҳати дини католикӣ қабул нашудагӣ буд. Масалан чӣ хеле ки Сайфулло гуфтанд замин даврашакл аст, курашакл аст ва ба гуфтаи Сайфулло мисол то соли 1966 мегуфтанд ки замин ҳамвор асту дар болои як сангпушт аст, сангпушт болои моҳӣ қарор дорад. Ба хеле як мафкура доштанд. Чунин тадқиқотҳои илму техникае ки вобаста ба ҳамин дунё буд ва дини католикӣ онро эътироф намекард. Масалан дар вақташ Галилео ҳам ҳамин як мушкилӣ кати дучор шудагӣ буд аз тарафи рӯҳониёни католикӣ низ бааш танқид шудагӣ буд ва дар як зали судам баҳс қарор дошт. фаҳмом. яъне рӯйхати ҳамон дастовардҳои илмӣ баъзе аз назарияҳои илмӣ буд бале ки ин ибодатгоҳи католикӣ онҳоро қабул надошт. то соли 1966 қабул надошт. бале, мо қабул мекунем ин ҷавобро. қабул мекунем ин ҷавобро ва бояд гӯем ки ҳоло дар монитор ҳисоб тағйир мехӯрад. вале ба манфиати бинандагон, ба хотири он ки ҷавоби шумо дуруст нест, ин рӯйхати китобҳои мамнӯъ эълон шуда буд. яъне ҳар вақт ватикан ин рӯйхатро нашр мекард ва онҷо китобҳои зиёд буданд ки ба дидгоҳи ин ибодатгоҳ мувофиқ набуданд ва бо баъзе сабабҳои дигар ба ин рӯйхат ворид буданд ва фақат соли 1966 расман ин рӯйхат бекор шуд. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. генри форд як вақт баъд як тасмимаш
тавонист ки масъулнокии корро дар коргоҳҳо баландтар бардорад. мо ҳамон кореро ки Генри Форд дар заводи худаш анҷом дод, барои мисол дар баъзе дарсҳо дар мактаби миёна бо тавсияи муаллим анҷом медиҳем. шумо гӯед ки Генри Форд чӣ кор кард ки ба боло рафтани масъулнокии кор сабаб шуд? яъне кор пеш рафт, кор бисёр мувофиқ шуд барои кормандон. чӣ кор аст ки мо дар баъзе машғулиятҳо, масалан дар мактаби миёна, ҳамон корро мекунем бо тавсияи муаллим? марҳамат. омад дид ки кадом подразделение хушро кор мекунад, руководителёша бардошт, дигар руководителё ки ҳам хел накардан, дар тренинг буд ҳамин чиз. мактаби миёна ба чӣ буд? машқ дастои машқ медодем бу хел. Кор танаффус буд, машқҳои хеле. як варианти дигар дорад ки мисол ҳамон як подразделение дошт ки фақат дам мегирифт. агар ду сигнал дошт, сабзу сурх, аз ҳисоби сабзу сурх мисол бисёртар дам гирифт, бисёртар маош мегирифт. корашо хубтар иҷро мекард, яъне тезтар иҷро мекард, хубтар иҷро мекард. ҳамеша ку мебе хониши ҷавоб техники буд я вақт. тезрак ҷавоб тебра. Оидия чиза такрор карда. вақт тез хондан ҷо намедонам чӣ. мумкин боз чӣ вариант ҳастанд? Генри Форд чӣ кор карда аст бачо? вақт соат муайян карда, Вақти соат соат. 8 соат мисол истироҳат дошта бошад, танаффус дошта бошад. отпуск муаллимо чӣ тавсия аванс метиҳанд ки ҳамон алоқамандӣ бошад? отпуск чӣ метавонад? масъулияташ хеле баланд мекунад. масъулията аз ҳисоби ки кора хубтар кун, бисёртар дам гирифт. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад. вариантҳо зиёдан. аз ин ду мо як бор аз акаи аслидин хоҳиш мекунем ки ҷавоби дурусттарака нисбатан пурратарак шавад. марҳамат. одатан дар бораи Генри Форд агар нақл кунем, як чанд методикаҳое ҳастанд ки дар кори ҳамон ширкати худ истифода мекард. ин ширкат чӣ ширкат буд? ширкати истифода кор карда баровардани автомобилҳо, мошин мошинбарорӣ ширкати аст. Мошинбарорӣ. мошинсозӣ буд. хуб. бале. яке аз ҳамон усуле ки истифода мекарданд гуфта мегузаранд, дар баъзе аз ҳамон шӯъбаҳое ки кормандон кор мекарданд, ду лампочка насб кардаги буданд, сабзу сурх гӯем. вақте ки лампочкаи сабз гирон буд ва корманд ягон кор намекард, агар гӯем истироҳат мекард ва дар ҳамин ҳолат лекин процесси кори, ҷараёни кори рафта истодааст, автоматизатсия гӯем, ва дар ҳамин ҳолат маоши кормандам рафта истодааст. лекин ягон хатогӣ техникӣ мешавад, ягон чиз вайрон мешавад, ҳамон лампочкаи сурх гирон мешавад. дар ин ҳолат бояд коргарон биёянд, ҳамон қисмате ки аз кор баромадаги аст озод соз кунанд ва дар ин муддат аллакай маоши ваё боз дошта мешавад. яъне ки дар фаҳмо, лекин дар мактаби миёна дар куҷош буд лампаҳои сурх ва сабз, ё умуман ҳам хел система дар куҷо буд? дар мактаб ин чиз нест, дар мактаб ин хел нест. бисёртар устодон мегӯянд ки мисол вақте ки дарса тайёр мекунед, хубтар тайёр кунед ва ҳамин чиз бояд дар хотири шумо мустаҳкам бошад. хуб, ман барои шумо кӯмак мекунам Аслиддин. ба хотире ки се ҷавоби дуруст дорем. инҷо гап дар бораи ҳамон асбобҳои корӣ мерафт. таҷҳизоти корӣ аст ку барои мошинсозӣ истифода мешавад. гап дар бораи ҳамон таҷҳизоти корӣ меравад. яъне чӣ коре кард Генри Форд бо ҳамон таҷҳизоти корӣ кард? аввал бо қалам навистану баъд ислоҳ кардан шояд. аввал бо қалам навиштан ва ислоҳ. баъд он чира анҷом додан, сохтан, намедонам супориш додан. сиёнавис истифода бари сиёнавис. яъне истифодаи сиёнавис. бале. ва сиёнавис воқеан ҳам дар мактаб ҳаст. Дуруст. ҳамин варианта қабул кунам? қалам сиёнавис, қалами сиён. ин вариантро қабул мекунем. лекин тамоман айби ман нест ки шумо имкони кафкуфтан пайдо намекунед. айби ман нест. ҷавобтон нодуруст аст. барои ҳамин имкони кафкубӣ нест. инҷо гап дар бораи таҷҳизот меравад ва шумо медонед дар мавриди ҳамон яъне ки дар заводҳо ҳаст, хуб барои мисол хати
истеҳсолӣ ва бубинед ки кормандон чӣ гуна ҳастанд. баъзеҳо қадпаст, баъзеҳо қадбаланд ва ҳамон таҷҳизота дар он конвейерҳо вобаста ба қади онҳо пешниҳод мекунад. яъне агар қади каси баландтар аст таҷҳизот баландтар, қади каси пасттар аст пасттар. мисли ки дар дарсҳои тайёрии ҳарбӣ ва дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ мо аз рӯи қад қатор мешудем, яъне қадбаландо аввал меистоданд ва баъд дига ҳамин гуна мерафт. ва Генри Форд ҳам ба хотири болотар кардани истеҳсолнокӣ чӣ кор мекунад? ине ки истифода мебарад аз ҳамон конвейерҳоро дар баландиҳои гуногун мегузорад ва кормандон вобаста ба қаду басташон дар онҳо меистоданд ва кор мекарданд ва баъд ҳисоб мекунад ки масъулнокӣ кор хубтар аст, истеҳсолнокӣ беҳтар шудааст, кор ба қавле ранги дигар гирифтааст. саволи рақами 10. мегӯянд ки ин ҳодиса дар барномаи консерти Гендел низ дар Лондон рух додааст ва консерти аввали ӯ на он қадар хуб гузаштааст. ва вақте ки дӯстони ин композитор ба ӯ эрод мегиранд, шикоят мекунанд аз Гендел, ӯ мегӯяд ки бо хуб шуд ки ҳамин тавр сурат гирифт, яъне кам мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт ва як далел ҳам меорад ки шумо он далелро бояд пешниҳод кунед. чаро ӯ фикр мекард ки хуб шуд ки одам кам омад? вақте ки одам кам аст, чӣ далел пеш овард? яъне ба ин оҳангсоз мегӯянд ки дар консерти аввал он қадар хуб набуд, яъне мардум бисёр кам омаданд ва ӯ намехост тан бидиҳад ва қавле ва мегуфт ки бо хубтар шуд, бо хуб шуд, ба хотири он ки чаро фикр мекард ки бо хубтар аст. марамат як дақиқа вақт фикр кунед. одам кам бошад, зал ба аренда камтар месупоред. Odam vaqti saman shum yaku zal. Xarid альбом зиёд мешавад, Shum kam. аренда камтар месупоред. ғавғо кам, одам ҳаяҷон камтар зер мекунад. ғавғо тарс кам. тарс кам аст, Дигар odamoi ki onja Shikoyat rastan kam meshavad. хушудтар мефаҳманд мумкин ами. шикоят кам аст, Ва пишти чи. имконияти як ба як суҳбат кардан мисолу барӯ шудан дорад. Кислорода больше кислорода, ами чӣ маъно дорад? Чӣ метавонад? Одами кам ҳавои зиёд. метавонад ки дар оянда ҳамин аз болояш кор кунад, мақсад фаҳмад На ӯ Odami там kam. надод проблема дорад. Бо мумкин метавонад гуфта ки ама одами кам омада я пишти ки зато ҳеҷ кас наомад неку. чизи искусствои нас ценид мекунад ами чиза мефаҳмад. Бе аз оне ки сортировка зрителё ёки одамои омадан ки реально санада мефаҳмад. Ценителё. мухлисои ашадӣ ба ҷудо кара гирифтам хеле шаб мешавад. мухсони асосиро ҷамъ Мухлиси кардам. асосия Акин интихоб асоса мухлис не бисёртар ами одамое ки мефаҳмад. кам худаш иштирок кард дар ҳамон як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардорид астам. хуб, муҳтарам, роҳи ҳаракат мекунам худам ҷавоб диҳам. ба гуфтаи худи композитор, одам кам омад, ин нағз аст барои он ки ҳаминҷа ба ҳамчун як занҷира меравад. мақсад одам кам омад, шунавоии мизоҷон хуб мешавад, ғавғо нест. як дуюм, чун аввалин баромади ман бо тарси ман камтар мешавад ва савум ин ки одамои даркорӣ омадан, касе ки аз санъати ман бахабаранд ва чорум ки хариди албом дар берун, как сарафарнаи радио мешавад ва дар берун хариди албоми ман зиёд мешавад. хуб, шумо аз рӯи ихтисос шумо ки ҳастед? лоиҳакаш. лоиҳакаш. кам кам суруду мусиқӣ ҳам гӯш мекунед? мешиносед аз композиторони мо ягон нафарро?
نه намешиносед متاسفانه хуб яъне барои лоиҳакаш донистани он ки чӣ суруд ё масалан оҳангҳо аз ки аст муаллифонаш ки аст он қадар муҳим нест масалан барои ман ҳамеша муҳим аст ки ин оҳанги ки аст барои он ки вақте ки дар бораи муаллиф мегӯем ӯ бисёр хурсанд мешавад хуб кадом аз ин вариантҳои зиёде ки шумо фикр кардем кадомаша пешниҳод мекунем медонистеда пешаки баъд интихоб карда омадеда می‌برم. дар бораи шеър оҳанги ман хабар дора интихоб карда омада хуб آه، кадом аз ин вариантҳо چون کمپوزیتر تن نداد به اونه که آدم کم آمده است خلاصه میکنیم که وریانت درست این که آدمانی درکاری آمدن одамони даркорӣ омаданд медонанд аз оҳангаш хабар یعنی که کسی که از صنعتی همین касе ки аз санъат бохабар аст санъати ҳами одам хуб ҳами композитор акнун душвории савол медонед чӣ буд душвории савол ҳамин буд ки инҷо 1001 варианта мешавад ки пайваст кард вале шумо бояд айнан ҳамон гаперо меёфтед ки гендел гуфтааст ин ҳамин композитор гуфтааст ва ин воқеан душвор аст воқеан душвор аст ва шояд барои ҳамин шумо ҷавоби дуруст ҳарчанд дар миёни ҷавобҳо буд вале пешниҳод накардед ӯ мегӯяд ки дар тороли холӣ мусиқӣ беҳтар садо медиҳад хубтар садо медиҳад он чи ки шумо гуфтед ки шунавоӣ хубтар мешавад айнан ҳамон ҷавоби дуруст ана ҳамон чизе буд ки шумо гуфтед вале дар интихоби ҷавоби ягона он вариантро канор гузоштед вале муҳим ин аст ки шумо ҷавоби дурустро медонистед хуб барои шумо ташаккур мегӯям кам мешавад ки ҳисоб 6-3 бошад кам мешавад ки тимҳо 3 ҷавоби дуруст дошта бошанд намедонам ин бозӣ душвор аст ё ровӣ камакак бераҳм аст намедонам хулоса бозиҳои дигар бо ин ҳисоб ҷамъбаст намешаванд хеле кам мешавад ин гуна ҳолат ва дар маҷмӯъ гуфтанӣ ҳастам ки суҳбаттон хуб буд ва бозитон фикр мекунам ки ҷолиб буд ёдрас мешавам ки ин тим бинандаои азиз ном дорад изотроп ва бачаҳо бисёр фаъол ҳастанд умедворам ки бозишон барои шумо писанд омад ҷавобҳо дурусттараш саволҳо ва ҷавобҳоро ба унвони мо бифиристен ман самимона аз муаллифони саволҳо изҳори сипос мекунам ва почта электронӣ мо дар экранҳои шумо намудор аст ва ҳар ҳафта мо интизори саволҳо ва ҷавобҳои шумо ҳастем саволро бифиристен ҷавоби дурустро бинависен баъзе пайвандҳо ва лангарҳову маълумотҳоро дар ихтиёри мо гузорен ва мо онро албатта истифода мебарем то суҳбати дигар субҳон ҷалилов будам комёбу муваффақ бошед